Мавзӯи интихоб намудаамон бисёр як мавзӯи мубрами рӯз мебошад, яъне нақши модар дар таҳкими оила. Ва имрӯз низ дар барнома як гурӯҳ модарони хушбахтро, модароне ки ҳам оилаи солим доранд, ҳам фарзандони солимро ба воя расонданд ва ҳамзамон дар ҷомеа саҳми назаррасӣ доранд, онҳоро даъват намудаем. Бале, Шабнамҷон, дуруст қайд кардӣ. Инсон дар кадом синни соле ки набошад, ба маслиҳату дастгирии модарон ниёз доранд. Ва биё хубаш ба толор меравиму бо модарони хушбахт аз наздик шинос мешавем. Моро ҳамроҳ бошед. Модарон, хоҳарон ва дугонаҳои азиз, дуруд ба шумо аз қалби пур аз меҳру сидқу вафо. Паёму калом ва пайғоми некфолу хушбол дар дилу дидаҳо, боз мерасем ба дидори ҳам дар барномаи дугонаҳо. Барномаи дугонаҳо минбари розу ниёз буда. Мо бо шумо модарону хоҳарон ва дугонаҳои азизро аз кунҷи манзилҳо ба ин маҳфили меҳр хонда, аз остони хонадон ба майдони эҷоду эъҷоз ҳидоят мекунад. Бале, Шабнамҷон, барномаи дугонаҳо муҷиби ифтихори зан модар буда, ба рӯшании зеҳну тафаккур, ба роҳи созандагию таҳкими арзишҳои волои миллии давлатӣ даъват менамояд. Тамошобинони иззатманд, меҳмонони имрӯзаи барномаи мо ҷавондухтарони бомаърифату зебо, занону модароне ҳастанд, ки бо дастони пурмеҳри худ ниҳоли меҳру садоқат, саховату асолат ва илму маърифатро парвариш мекунанд. Нақши онҳо дар таҳкиму рушди ҷомеа, бунёди оилаи хушбахт, таълиму тарбияи фарзанд ва афзоиши эътибори хонадон ниҳоят муҳиму арзишманд мебошад. Бонувони азиз, худуми ҳар яки шуморо ба барнома хайрамақдам мегӯем. Оила, ки дар фарҳанги мардуми кӯҳан бунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, рисолати зан модарро дар таҳкими оила чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Дар оила модар роли асосиро мебозад. Ҳар дафъае ки ба ҳамун фарзанди худ модар пеш аз баромадан аз хона бо дуои худ насиҳат диҳад, ки масалан ба корҳои ганда даст назан ва кӯшиш кун ҳурмату иззатро нигоҳ дорӣ. Фикру ақидаи шумо мефаҳмидем дар ин бора. Модар низ мисли Парвардигор сифотҳои худоиро дорад. Модар меофарад, модар мепарварад. Фарзанд аз мактаби модарӣ меомӯзад чӣ кор кардан, яъне ки ба роҳи бад нарафтан, зиндагиро чӣ хел боз ҳам бо чашми зебобин нигоҳ кардан. Ҳама инро модар меомӯзад ба фарзанд. Ва албатта яке аз рисолатҳои волои модар дар он аст, ки вай фарзандашро чунон тарбия бикунад, ки фарзандаш хушбахт бошад, дар ин ҷомеа саҳмгузор бошад, дар рушду нумӯи ин ҷомеа саҳмгузор бошад, то ин ки ин модаре ки фарзанди худро тарбия кардааст, дар охир ба худ бигӯяд, ки бале, ман фахр мекунам аз фарзанди худ. Ин аст рисолати модарӣ, ин аст хурсандии модар. Чаро мегӯянд, ки домони модар бӯи биҳишт мекунад? Яъне модар он биҳишти заминиро баҳри фарзандаш меофарад. Сарчашмаи тамоми хушбахтиву бурдбориҳо, самимият, меҳру муҳаббат ин модар аст. Ва чӣ қадаре ки дар бораи модар сухан зиёд гап занем, кам аст, барои он ки модар бузург аст ва мо ҳунармандо модарро дар таронаҳои худ васф мекунем. Ва ман низ бо як таронае омадам, ки модари пирам ном дорад, пешкаши шумо азизон гардонам. Баҳористони Бинандагони гиромӣ, айни ҳол ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Гулчеҳрабону. Гулчеҳрабону аз Ҷумҳурии Мардумии Чин ҳастанд ва ба хонаводаи тоҷикон келин шуда омаданд. Мехостем дар бораи ҳаёту рӯзгори худ ба бинандагон каме қисса мекардед. Ассалому алайкум, ҳазор раҳмат барои даъват кардан. Ман аллакай дар Тоҷикистон 12 сол шида зиндагӣ мекунам ва оиладор шида аллакайам 12 сол шида. Ман бисёр розиам, ҳам маъқулам дар оилаи тоҷик зиндагӣ кардам ва дар давлати Тоҷикистон зиндагӣ кардам. Ман хушбахт ҳастам ва хурсанд ҳастам. Ман фикр мекунам, аз рӯи урф одоти мардуми хитой ва урф одоти мардуми тоҷик бисёр монандӣ ҳастанд. Мисли дар оилаи хитой мо ҳам меҳмондӯст ҳастам, ҳурмати калонсоро, ҳурмату эҳтиром нисбати якдигар аст. Бале, бале, бале. Барои ман бисёр як ҷолиб аст шунидан аз забони худи шумо, ки масалан вақте ки ба Тоҷикистон келин шуда омадед, ба хонаи тоҷикон келин шуда омадед, хуб, шумо забони тоҷикиро медонистед ё ин ки на? Аввал ба Тоҷикистон омадан забони тоҷикиро намедонам. Чӣ хел бо хонаводаи худ ҳамсӯҳбат мешудед? Ба ишора. Тариқи мову ишора. Бале, бале. Не ки қиин набудам. Барои чӣ ман ин хеле ҳис мекунам? Барои бо меҳр, бо муҳаббат, бо самимият, бо эҳтиром ҳамин оиларо метавонӣ дарк кардан, фаҳмидан. Дарк кардан, фаҳмондан. Вақте ки ба хонаводаи тоҷикон келин шуда омадед, хӯрокҳои миллиро, хӯрокҳои яъне мо тоҷиконро омӯхте, тарзи тайёр намуданашро? Аввал намедонам, ба хушомаи мо, хай мо очаҷон мега, вай кети мо якҷоя зиндагӣ мекунам, ба мо ёд метиҳад. Чӣ гуна буд, масалан? Тариқи мо ишора? Ман дар ёдам ҳаст, як бор хуштома гуфтам, ҳозир хонада меҳмон мебиёяд, мега як хай ош тайёр кунӣ, кани дасти келина ош мехӯрам. Ва ман тайёр кардам. Пеш аз чи тайёр шидана ман очаҷон фарёд кардем, мега очаҷон, ҳозир ош тайёр мешавад. Ва очаҷон мега ҳоли бисте, кани ялама мешава ё ош мешава? Дар охир чӣ шуд, ялама шуд ё ин ки ош? Хай, о камта зиёдтар мондам. Хай, очаҷон мега хай, ҷигар не, барои кампир бисёр нағз мешава. Ин кас духтарчаи шумо ҳастанд? Бале, бале. Хуб, чӣ ном доред? Сумая. Сумая, ба ту Тоҷикистон маъқул ё ин ки Чин? Тоҷикистон. Ягон шеър қироат карда метавонӣ айни ҳол? Барои модар. Мама светает, как свет, видишь, как свет. Никогда не опустишь его руки. Мама красивая и милая на свете. Дар ҳақиқат ин пайвандӣ на танҳо пайвандии ду шахсият, балки пайвандии ду қавму миллатҳо низ ба ҳисоб меравад. Бинандагони гиромӣ, инҷо Зарина омода ҳастанд, ки бо кормандони соҳаи тиб перомуни оқибатҳои никоҳи хештаборӣ ҳамсӯҳбат бошанд. Имрӯзҳо пеш аз барпо намудани оила муоинаи пешакии тиббӣ ҳатмист ва никоҳи барвақтию хештаборӣ низ барои пешгирии оқибатҳои ногувории он дар ҷомеаи мо манъ карда шудааст. Шумо ҳамчун як табиб дар ин маврид чӣ андеша доред? Ба ҳамагон маълум аст, ки дар сиёсати имрӯзаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон солимии аҳолӣ мавқеи муҳимро ишғол менамояд. Баҳри таъмини солимии насли оянда мутобиқи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи саломатии аҳолӣ соли 2015 қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қоидаҳои муоинаи ҳатмии тиббӣ барои шахсони никоҳшаванда ба тавсиб расид. Мақсади асосии таҳия шудани ин қарор пешгирии тавлиди кӯдакон бо нуқсонҳои модарзодӣ, пешгирии бемориҳои ба ирсият вобаста буда ва ҳамчунин пешгирии бемориҳои сироятӣ мебошад. Мувофиқи қарори мазкур тамоми шахсони никоҳшаванда, яъне ки ҷавонписар ва ҷавондухтар, пеш аз ақди никоҳ дар маҳалли зист ё ки ҷои истиқомати доимӣ дар муассисаи тандурустӣ аз муоинаи тиббӣ мегузарад ва ин муоинаҳо ройгон ҳастанд. Дар ҳақиқат ҳам дуруст қайд кардед, коҳиш додани никоҳи хештаборӣ талаботи замон буда ба мустаҳкамии ирсият мусоидат менамояд. Бинандагони гиромӣ, ҳамсӯҳбати мо ҳастанд Маҳбуба Азим ва корманди Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мехостам андешаи шуморо оиди нақши модар дар устувории оилаҳои ҷавон бифаҳмам. Зан модар меҳвари асосии оила ба ҳисоб рафта, саркоргардони саҳнаи зиндагӣ мебошад, зеро ки анамон саҳнаи хушрӯзию хушбахтии фарзандони ӯ дар дасти зан модар аст. Зан модар мураббии аввалин ва устоди нахустини фарзанд аст. Анамон лафзи зебои ширин, шеваи роҳ гаштанро модар меомӯзонад ва фарзанд чӣ гуна дар оила роҳ мегардад, чӣ гуна сухан меварзад, сухан мегӯяд, ин ҳамаш дар дасти анамин мураббии аввалин аст. Ва бубинед, вақте ки саҳнаи хушбахтӣ, хушрӯзӣ ки дар дасти зан модар аст, мегӯем, вақте ки ӯ ба фарзандонаш меҳру муҳаббат, садоқат, вафодории самимиро меомӯзад, мардонагиру матонатро меомӯзад, бо боварӣ комил гуфта метавонем, ки фарзандони ин гуна модарон худогоҳу хештаншинос ҳастанд, инсондӯсту ватанпараст ҳастанд. Аз ҳамин хотир эҳтиром ба калонсолони оила, аъзоёни оила дорану эҳтиром ба хурдсолони оила доранд. Вақте ки зан модар ба фарзанди худаш ҳамсар интихоб мекунад, келин меоварад, вай ҳамчун робитаи байни фарзанду оиларо ба миён меоварад. Яъне вай муносибати келину фарзандашро, муносибати келини худашро дар доираи меҳру муҳаббату садоқат ҷойгир намуда, ана ҳамон вақте ки келин ки ба хона меояд, ба ҳайси фарзанд, ба ҳайси духтари азизаш қабул мекунад ва роҳу равиши зиндагиро ба ӯ меомӯзонад, дар он оила пойдорӣ танинандоз мегардад. Вақте ки зан модар ҳамчун ба ҳайси хуштоман айби келинро мепӯшонаду ба назари фарзандаш ӯро ҳамчун як бонуи бохират, бо ақл, як зани зебо таҷассум мекунад ва ҳар рӯз тавсифу таъриф мекунад, фарзанди ӯ низ ба ин ҳамсари худаш меҳру муҳаббаташ, садоқаташ зиёд мешавад ва як самимият пайдо мекунад. Агар ки зан модар ба ҳайси хуштоман ҳар рӯз ба рафтори келин айб ҷӯяд, ба рафтори масалан домодаш айб ҷӯяд ва онро дар назари фарзандонаш масалан ҳар рӯз таънаю маломат задан гирад, аллакай дар байн як дилхунукӣ пайдо мешавад ва ин боиси парокандагии оила ё ин ки пошхӯрии оила мегардад. Тамоми эъҷозу парвоз, тамоми бунёду созандагӣ дар дасти зан модар аст. Рисолати пурмасъули зан модар ин фарзандони созандаи ободкор, фарзандони меҳнатдӯсту меҳнатқарин, фарзандони хушгуфтору хушрафтор ва самимиятро тарбия мекунад. Муаллими аввалини ҳар кадоми мо модарои мо мебошад ва оиди меҳру муҳаббати модар, ки сурудҳои зиёде гуфта шудааст, адабиётҳои ниҳоят сершуморе ба ин масъала бахшида шудаанд, бояд гуфт, ки меҳру муҳаббати модар, агар аз нуқтаи назари психология гирем, сипар ҳаст ва тадқиқотҳои илмӣ низ оиди ин чизҳо мавҷуданд, ки исботи он ҳаст, ки меҳру муҳаббати модар дар ҳамаи вазъиятҳо, маҳз дар вазъиятҳое ки шахс бо мушкилотҳо дучор мешавад, ҳамчун сипар фарзандашро муҳофизат мекунад. Ва баъзан савол медиҳанд ба мо омӯзгорон: фарзандро чӣ хел тарбия бояд дод, чӣ бояд кард, ки фарзанд фарзанди беҳтарин шавад? Албатта, нест волидайне, ки ин хел орзуро надошта бошад, ки фарзандаш беҳтарин бошад. Ва он орзуи умедҳое, ки ҳар як волидайн дорад, аз он иборат аст, ки мо мехоҳем, ки он орзуи умедҳое, ки худамон доштем ва муваффақ нашудем, дар фарзанди худамон бинем. Модарони имрӯза кӯшиш мекунанд, ки либоси нағз дошта бошад фарзандаш, сер бошад, аз ягон чиз муҳтоҷ набошад, маҳрум набошад. Лекин ҳамеша бояд фаромӯш накунанд модарон, Ки аз ҳама чизи беҳтарине ки мо ба фарзандамон дода метавонем, ин меҳру муҳаббати мо ҳаст. Ва ман мехостам, ки ба воситаи ин барнома мо ҳамин чизро исбот кунем ва гаштаю баргашта дар бораи ҳамин ҳиссиёти бузург, ҳиссиёти бузурге ки меҳру муҳаббати модарона ном дорад, гаштаю баргашта сухан ронем. Дар баҳри зиндагонӣ гаҳ шуру гар амонӣ, завқест дар дили мо дидори ёри ҷонӣ. Дар баҳри зиндагонӣ гаҳ шуру гаҳ амонӣ, завқест дар дили мо дидори ёри ҷонӣ. Гардиши гирди гардун афсун кард моро, афсун кард моро. Гардиши гирди гардун афсун кард моро, афсун кард моро. Ганҷи зиндагонӣ дар фасли навҷавонӣ, айёми навҷавонӣ. Ганҷи зиндагонӣ дар фасли навҷавонӣ, айёми навҷавонӣ, айёми навҷавонӣ, айёми навҷавонӣ. Лӯбати хандони ман масту ғазалхони ман, булбули хушхоми ман, шами фурӯзон. Лӯбати хандони ман масту ғазалхони ман, булбули хушхони ман, шами фурӯзон. Чӣ дилрабои нозанин маҷабӣ, шир суханиву хушнамоӣ, э маҳваши зебо дилам ро бурдаӣ, чӣ хушнамоӣ. Ёри ҷон бо ғамза дар оғӯшам дароӣ, бо вафоӣ. Э маҳваши зебо, э дилбари якто, э нуқраву тилло, э роҳати дилҳо, бо ханҷари мижгон печидани зулфо, бо ҳусну ҷамолу орзу наргиси чашмо. Э лӯбати хандон, э масту ғазалхон, э булбули хушхон, ту э шами фурӯзон. Э лӯбати хандон, э масту ғазалхон, э булбули хушхон, ту э шами фурӯзон, ту э шами фурӯзон. Шумо як бонуи тоҷик дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода касби мардиро интихоб карда кору фаъолият мебаред. Дар хонаводаи худ, дар таълиму тарбияи фарзанд мушкилиҳо пайдо намесозад? Касбе ки ман интихоб кардагӣ ҳастам, он ҳарбӣ аст. Шумораи заноне ки ҳарбӣ ҳастанд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле зиёд ҳаст ва таҳаммуле ки онҳо доранд вобаста аз тарбияи оила аст. Ва ҳатман бояд қайд намуд дар ин ҷо заҳмати модарамро, ки он тарбияе ки он кас доданд ва он таҳаммуле ки шавҳарам дорад, албатта нисбати фаъолияти хизматии ман ба ман қувват мебахшад. Ва дар ҳақиқат бисёр суханҳои хуб гуфта нисбат ба таҳким ва рушди оила, ва ман ҳам аз фурсат истифода бурда хоҳиш менамоям, ки дар ҳар ҳолате ки мешавад, ҳолати фавқулода дар оила ҳам шуданаш мумкин аст ва бояд ки ҳар як шахс таҳаммул намояд, сар карда аз худи духтар ва худи шавҳар ва падару модар. Аз нигоҳи шумо дар оилаҳои ҷавон кадом мушкилиҳои хонаводагӣ бештар ба назар мерасанд ва ба кумитаи корбо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон оилаҳои ҷавон бештар бо кадом масъалаҳо муроҷиат менамоянд? Тибқи муроҷиати шаҳрвандон ё гӯем ки оилаҳои ҷавон, агар мо таҳлилу баррасӣ кунем, имрӯз надоштани маҳорату малакаи, масалан, хонадорӣ аз ҷониби чӣ ҷавонписар ва чӣ ҷавондухтар дида мешавад. Ва боз як бори дигар мегӯям, ки имрӯз мо бояд фарзандонро дар доираи маърифатҳои оиладорӣ, одоби оиладорӣ тарбия кунем. Ва бубинед, вақте ки одоби оиладорӣ мегӯем, ана ҳамон лафзи гуфтори хуб, кирдори хуб, рафтори хуб, ин ба ҳамон одоби оиладорӣ, масалан, ворид мешавад. Вақте ки мегӯем ки маърифати оиладорӣ, ин аз ҳамон лаҳзаҳое ки мо духтарбачаро чӣ гуна тарбия мекунем ва писарбачаро чӣ гуна тарбия мекунем. Вақте ки мо духтарбачаро дар доираи маърифати оиладорӣ, дар доираи сарфаи сариштакорӣ, рӯзғордорӣ, самимият, эҳтиром ба калонсолон тарбия мекунем, албатта мушкилоти зиндагӣ низ бартараф меёбад. Ва вақте ки ҷавонписарро ба як масъулияти доштани, масалан, оиладорӣ, ба ҷасорату матонат, ба меҳру муҳаббат, ба садоқат, вафодорӣ тарбия мекунем, анамин пойдории оилаҳо низ мустаҳкам мегарданд. Албатта, имрӯз дар доираи оилаҳои тоҷик хело камбудиҳо зиёд ҳастанд ва боиси, масалан, афсӯсам ҳаст. Мутаассифона, имрӯз дар ҷанбасти 9 моҳаи соли ҷорӣ, яъне соли 2018, аз ҷониби 8344 адад оилаҳо аз ҳамдигар пош хӯрданд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 841 адад пошхӯрии оилаҳо зиёд шуданд. Албатта, ин боиси афсӯс аст. Чаро имрӯз оилаҳои ҷавон ин гуна, масалан, пош хӯрда истодаанд? Сабаби инро шумо дар чӣ медонед, муаллима? Албатта, вақте ки сабабҳо, омилҳои инҳоро таҳлил мекунем, бисёртар мо боз бармегардем ба ҳамон зан, модар, ба хуштоман, ба насли калонсалон, муносибати келину хуштоман, тарбия, маърифати оиладорӣ, одоби оиладорӣ. Ва боиси афсӯсам ҳаст, ки имрӯз дахолати хешовандони наздик, яъне додарарӯсон, хоҳарарӯсон, ки ба оилаҳои ҷавон, масалан, халал мерасонанд, таъсир мерасонанд бо ҳар гуна рафтор, ки ана гӯем ки хоҳарарӯс мегӯяд, ки дар хонаи мо келин бояд ин гуна рафтор кунад, келин бояд хизматгор бошад, келин бояд, масалан, ба ҳар чиз розӣ бошад. Албатта, ин ғалати маҳз аст. Вақте ки оила ташкил меёбад дар ҷомеа, боз як бори дигар мегӯям, ки дар мадди аввали калонсолони оила қарор гирад, зеро мо модарон, мо калонсолон бояд ана ҳамон таҷрибаҳои модаркалони худ, бибиҳо ва аҷдодони худро, ки имрӯз аз насл ба насл то ба имрӯз мерос омаданд, ва умуман як маърифати оиладорӣ, умуман мактаби оиладорӣ тоҷикон, ки мо мардуми хело кӯҳанбунёду фарҳангсолор ҳастем, ба тамом дигар аст, зеро ки аз ҳамон наслҳо, аз аҷдодони мо имрӯз ба мо бисёр достонҳою панду ҳикматҳо аз бузургон ба мерос мондааст. Дар доираи онҳо мо бояд ки фарзандонро тарбия кунем. Ва омилҳои дигар ҳастанд, сабабҳои дигар ҳастанд, ки бо як хатои ночиз имрӯз оилаҳо пош мехӯранд, гӯё набахшидани ҳамсарони якдигара, ки албатта вай ҷавондухтар хело ҷавон аст. Вақте ки ба доираи як оилаи дигар мебиёяд, ҳар як оила як давлатаки хурд аст дар зери сохтори давлати бузурги мо, ки қонуни худро дорад, қонуни сиёсию иҷтимоию, масалан, фарҳангӣ худро дорад. Аз ҳамин лиҳоз мо аввал арӯсро ки овардем, анами қонунҳои зиндагӣ худро ба ӯ омӯзонем, фарҳанги оиладорӣ худро омӯзонем, масалан, вазъи иқтисодии иҷтимоиро омӯзонем. Ва вай духтари бохираду бофарҳанг агар бошад, ки падару модар ӯро дар маърифати оиладорӣ, одоби оиладорӣ тарбия карда бошад, бояд ки, масалан, ба ҳамин равиш дарояд ва эҳтироми калонсолон, эҳтиром ба фарҳанги ҳамин оила, ба қонунгузории ҳамин оила, ба сиёсати иҷтимоӣ, иқтисодӣ дошта бошад. Вале мутаассифона, бархе аз ҷавондухтарон имрӯз мебиёянд, ин телефонҳои мобилӣ, ки яке аз омилҳои пошхӯрии оилаҳо шудааст, тавассути телефон ба модарашон аллакай хабар медиҳанд, ки дар ин оила, масалан, танқисӣ ҳаст, гӯшт нест ё биринҷ нест, ё ино ҳар рӯз чою нон мехӯранд. Ва мутаассифона, ин хабарҳо боиси ҷанҷолҳо ва хархашаҳои оилавӣ мешавад. Албатта, ин як нуқсони ночиз ҳаст, ки инро бартараф кардан аст. Ва ҳар рӯз оила оне нест, ки ҳар рӯз дар оила оши палав бошад ё гӯштбирён бошад, ҳаст. Вазъи иқтисодии иҷтимоии оила, ки масалан як рӯз ҳаст, ки дар оила чою нон ҳаст, як рӯз ҳаст, ки қурутоб ҳаст, як рӯз ҳаст, ки оши палов ҳаст. Аз ин лиҳоз бояд ҷавондухтарони мо бо ақлу хират бошанд, дар доираи маърифати оиладорӣ тарбия шудан. Ё ин ки як нуқтаи ночизи дигар, ки вақте ки шими шавҳари худро дарзмол карда наметавонанд, ё бинед, як нуқтаи ночиз ҳаст, ки вақте ки ҷомашӯӣ мекунанд ва либоси саб-сафедро дар оби хираи тираки андохтан, албатта вай ранги худро тағйир медиҳад. Як масъалаи ночиз аст, вале мутаассифона вақте ки аз тарафи шавҳар маломат мешунавад, аз тарафи хуштоман маломат мешунавад ва инро аллакай ба модари худ, ба падари худ ё хоҳару бародарони худ мерасонаду онҳо ин чиз ба эътироз гирифта, масалан, ҷавоб медиҳанд, албатта ин боиси як хархаша мешавад ё гуфту гузор мешавад ва ин гуфту гузорҳо, ки пайдарҳам силсилаи, масалан, боқимондаи гуфторҳоро ба миён меорад, пошхӯрии оилаҳо ба миён меояд. Ҳамин пошхӯрии оилаҳо ба рӯҳияи фарзандон чӣ таъсире мерасонад? Ҷабри ҳама зиндагиро баъди пошхӯрдани оилаҳо фарзандон мебинанд, чунки дар ҷомеа вақте ки исбот карданд, тамоми фарзандоне ки имрӯз ба ҷиноят сару кор доранд, ин аксарият аз оилаҳои пошхӯрда, аз оилаҳое ки ба тарбияи фарзанд кам аҳамият доданд, ташкил мекунад. Чунки падару модар дар ишқи зиндагӣ, дар пулу молу аз қафои дигар корҳо ба тарбия кам аҳамият медиҳад. Барои ҳамин фарзандои мо бедониш мемонанд, бемаърифат мемонанд. Ҳар рӯз шумо тасаввур кунед, дар оила ҷанҷол бошад, хушунат бошад, он фарзанд кай вақти дарсхонӣ меояд, кай вақте ки асаби кӯдак ором мемонад? Нисбати фарзанди оянда фикр кардан дар кор. Ман аз ҳамин ҷавонҳо хоҳиш мекунам, ки оянда ҳамсарои худро дӯст доранд, эҳтиром кунанд, ҳамчун гавҳараки чашм. تو پرش مویی تو پرش پرش و مشکین و سیاه رویی تو چوما من غرقی نگاه چشمانی تو مست چشمانی تو مستی مست و من مستی نگاه هر شام و پگاه دوری گردند همه لکی مرواری بسی زرکاری بسی ای نادیده مرا نادیده مرا میگذری لب لبی را میسوزی مرا به هیچ گناه. زی سوزی عشق تو ماهی یگانه دلم گشته سیاه در کنجی خانه دلم گشته سیاه در کنجی خانه برای دیدنی دیدارت ما سری راه آمدم به صد بهانه برای دیدنی دیدارت ما سری راه آمدم به صد بهانه مویی تو پرش مویی تو پرش پرش و مشکین و سیاه رویی تو چوما من غرقی نگاه چشمانی تو مست چشمانی تو مستی مست و من مستی نگاه هر شام و پگاه. پیشم میروی لبخنده کرده مرا با نازی چشمت بنده کرده مرا با نازی چشمت بنده کرده با تو چشمک زدم آوازه کردی مرا در بین مردم گنده کرده با تو چشمک زدم آوازه کردی مرا در بین مردم گنده کرده مویی تو پرش مویی ту пареш парешу мушкину сиёҳ, рӯи ту чу моҳ, ман ғарқи нигоҳ. Чашмони ту маст, чашмони ту масти масту ман масти нигоҳ, ҳар шому пагоҳ. Даври гарданат ҳаме лаки марвори басӣ, заркори басӣ. Нодида маро, нодида маро, мегузари лаблабиро, месӯзи маро беҳеҷ гуноҳ. Муаллимаи азиз, аз сирри хушбахтии оилаи худ каме гап занед. Беш аз 47 сол мешавад, ки мо ҳамроҳи шавҳарамон умр ба сар мебарем ва дар ҳамин 47 соли зиндагиамон, бовар кунед, ҳам ба пастӣ, ҳам ба баландӣ ҳамроҳ будем ва ҳамеша кӯшиш мекунем, ки ҳамроҳ бошем. Ва дар ана ҳамон оилаи мо як муҳите ҳаст, ки мо ҳамеша кӯшиш мекунем, ки ҳамин муҳитро ҳамеша ҳамин хел нигоҳ дорем, якдигар фаҳмӣ. То ҳатто ана ҳамин синни сол рафта бошадам, ишқу муҳаббат то ҳол ҳаст, духтарам, бовар кунед. Ана ҳамин ишқу муҳаббат тамоми чизҳоро медорад, аз ҳама гандагиҳо нигоҳ медорад. Вақте ки ту инсонро дӯст дорӣ, ту ҳатто ҷанг карда наметавонӣ, чунки ана ҳамин муҳаббат нигоҳ медорад, ишқ нигоҳ медорад. Барои ҳамин ҳам ман барои он ҷавонҳое, ки ҳоло нав хонадон шуданд, мехоҳам ки гӯям, ки тоб оваранд. 6 моҳ зиндагӣ бисёр вазбин мегузарад. Вақте ки бори нахуст келин вориди хонаи домод мешавад, дар ин хонадон аллакай қонуни худаш аст, хесту шини худаш аст, хӯрду хӯроки худаш аст, қабқоқи дег хушдоман аст. Барои чӣ мегӯянд? Барои он мегӯянд, ки ана ҳамон гапу каловачие, ки дар ана ҳамон хонадон ҳаст, ба берун набарояд. Ман ҳам хушдоман доштам, ки бениҳоят раҳмати хушдоманамро дӯст медоштам. Ва ман мехоҳам, ки анамин тамоми он наварӯсоне, ки вориди хона мешаванд, кӯшиш кунанд, ки пеш аз ҳама дили хушдоманро ба даст биёранд. Вақте ки дили хушдоманро ба даст оварданд, аллакай дили шавҳараш дар даст он аст. Ин аст муҳити хонадони ман. Ман ҳам духтарҳо дорам, ман ҳам келин дорам ва ҳамеша ба онҳо анами хел насиҳат медиҳам, ки иззату ҳурматро аз даст надиҳед. Падару модари худатонро аз падару модари шавҳару ё худатон ҷудо накунед. Ана ҳамон меҳр аст, ҳамон падар асту ҳамон модар аст, ҳамин қадар меҳр дорад ҳам аз тарафи келин, ҳам аз тарафи домод. Ҳеҷ гоҳ, ҳеҷ гоҳ падару модари келину ё домодро аз падари модари худ кам набинед. Ман фахр мекунам, ки имрӯз мана тӯли 47 сол боз хеле зиндагии хуб мебарам. Яъне шумо гуфтани ҳастед, ки сирри хушбахтии шумо дар меҳру муҳаббат, яъне ишқ аст. Бале. Бинандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи дугонаҳо. Умедворем, ки аз барномаи имрӯза барои худ бардошта гирифтед. Хонаободу хуштолеъ ва саломату некбин бошед, модарону хоҳарон ва дугонаҳои азиз. То барномаҳои оянда, хайр.